Квартира наводи вагон 2014 сиарди 133 92 686 35 95000 сом савдо мешавад боз. Хуб рафтем салон ба намудои обшивки тарафи пассажирный. Агар шумо гӯйтон ки мани хароштагӣ хуруштагӣ эс темаҳо барои дизаи гӯйтон агар ин портер нотайёр. Портер нотайёр яъне ки авагон гифтагиё заведит када омадаги мана. Намудои торпеда, намудои сидени. Ҳамон ба ин сиарди 133 2014 ва азон то мана миҷаҳо хароштагиҳо мана. Агар ки шумо дахкор бошад агар мана ин нотайёршам метонед гиред. Балонош неки дандонош беҳтарин. Зӯ. Дандонош беҳтарин. Хуб, намудои балонои пушт, намудои борт. Намудои борт. Дута запаскашам бас мана. Дандонош зӯр нақс. Инҷоги балоно беҳтарин, балони пешам зӯр. Так, намудои обшивки 2 электропакет, центр замок, переключатель боковинка ҳаст. Спальникашам ҳаст. Спальник ҳаст, приборо обогрев боковинка ҳай, кондитсионер ҳаст. Ин скорост исадаги не. Так, анҷа чизе нишон дод. Анҷа нишон додост ки 76000 та пробегаш ҳаст. 76000 пробегаш ҳаст мана. Ҳази баба. Мана. Манин ба Берка 2014. Маълумот баҳо тахтиқ кунем. Сиарди 133 2014 вагон 95000 сом бо савдо мешавад 686 35. Метавонед занг савдо кунед гиред.